ассалому алайкум дӯстон азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. имрӯз хостам як видеое созам ки дар ҳақиқат барои шумо манфиатовар ва зарурӣ бошад. дар ин шабу рӯзҳо хоҳиш мекунам ки ҷони худро зери хатар гузошта ба кӯчаҳо набароед. аз 15 апрел 2020 сар карда то 30 апрел дар Москва ва Московская област баромадан тариқи пропуск яъне иҷозатнома шуд. дар сурати риоя накардан ҷаримаҳои калон пешбинӣ шудааст. ҳоло мехоҳам маҳз сари ин масъала сохтани пропуск яъне иҷозатнома гуфта гузарам. ба вазъияти имрӯза нигоҳ накарда ширкати роҳнамо имконияти хеле калонеро фароҳам овард. акнун мо дар дохили Москва ва гирду атрофи он телефонҳоро то хонатон доставка яъне дастрас мекунем. доставкаи мо дар дохили мкад бепул аст. дӯстон, ба дигар шаҳрҳо ва посёлкаи Федератсияи Россия низ то хона доставка карда метавонем. акнун дар куҷое ки набошед, аз хона набаромада метавонед телефонҳоро дастрас кунед. касоне ки телефон хариданӣ ҳастанд, марҳамат ба ин рақамҳо занг занед. хуб дӯстон азиз, оғоз мекунем аз Москва, баъдан Московская областро мефаҳмонам. дар поиски Яндекс ё Google МОС.РУ ба сайт медароем. каме интизор мешавем. оформите заявку на цифровой пропуск пахш мекунем. получить цифровой пропуск. инҷо госуслугаро пахш карда регистрация, баъдан номер ва паролро нависта дохил мешавем. мақсади баромаданро интихоб кунед. ному насаб, рӯзи таваллуд ва ғайро. фикр мекунам ки ягон душворӣ надорад. дар инҷо галочка гузоред барои равон кардани пропуск ба электронни почта. документ иностранного гражданина. бо кадом нақлиёт баромаданед? бо нақлиётҳои умумӣ ё ин ки шахсӣ галочка гузоред. агар мошини шахсӣ доред, ҳатман рақамашро нависед. агар бо нақлиёти умумӣ бошад, номери стрелка ё ин ки тройкаро боро навистан лозим. акнун адресро менависем, аз куҷо ба куҷо рафтанӣ. баъдан то кадом мӯҳлат яъне робот. пропуск яъне иҷозатномаи мо тайёр шуд. барои гирифтани иҷозатнома дар Московская област ин программаро аз Play Market ё App Store ба телефон гиред. барномаро кушода ба госуслуга регистрация карда дохил мешавем. аз ин пунктҳо кадомаш ба шумо мувофиқат мекунад интихоб кунед. баъдан ному насаб, санаи таваллуд, ҷинс, шаҳрвандӣ, адреси регистрация. инҷо галочка мегузорем. ҳоло аксарияти муҳоҷирон дар ҷои регистратсияи худ зиндагӣ намекунанд. агар мо дар поён айни ҳол дар куҷо қарор доштанамонро нависем, мувофиқи қонун ин қонунвайронкунӣ ба ҳисоб меравад. шояд ки отказ биёяд, яъне пропуск надиҳанд. беҳтараш инҷо галочка гузоред. ин камераро пахш карда селфи мекунем. чеҳраи мо бояд пурра маълум бошад. дар поён дале. инҷо ҳуҷҷат, баъдан расми паспорт дар камераи поён бошад. худро бо паспорт якҷоя сурат гиред. баъдан ҳарорати бадан ва тапиши дилро санҷида бояд нависем. акнун мақсади баромадан тамом. иҷозатномаи мо тайёр шуд. фикр мекунам ки ягон душворӣ ҳам надорад. дӯстон, як чизи дигар, пас аз хона баргаштан ҳатман инро астанавид карда монед. боз як маслиҳати дигар ин ки дар сурати бисёр зарур будан пропуск регистратсия кунед. беҳудаву баҳуда регистратсия карда ҷони худро зери хатар нагузоред. хуб дӯстон азиз, ин буд видеои имрӯза. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд. саломатии худ ва наздиконатонро ҳифз намоед. то видеоҳои оянда худо нигаҳбон. хайр.